Салом алейкум, ҳоҷӣ. Лада Ларгус 2014, состояние ш нормальный, ходовой, ходовой ягон чи камбудӣ надорад, ҳама чизаш кор мекунад. Пробег аш 183, нархи наво 700 гуфтаистем, иншоалло бо муомила мешавад. Кадмое ки Лада Ларгус мисол мефаҳманд, бо хушрута марҳамат. Салому алейкум, бобоҷон. Як мошин дорем дар сайт пардош, кадомиро дар кор боша, Яндекс доставка. Мошин Citroen, солаш 2006. Дар документош чӣ хеле мебинед, сирх, сифед ҳамин намуда. Ба права тоҷикӣ, русӣ, ба любой намуд права ҳайкараш мешавад. Мошин Яндексда грузовой, грузовой ҳисоб мешава. Бренд, бренд дора, ҳамаш бренда. В общем, инак ходовой ш чётко, дарунша нигаҳ мекунӣ. Рулш гидравлик, солаш 2006, 419 километр гаштагия, 419 та. Общем, барои чизмонӣ ту тору шидааст, 100%. Дарози тарафовӣ мешаванд. Дарунаш, общем, ходовой ш ягон майда надора. Барои навай сервис бировардан полный ходовой ш карагиям. Одамое ки мақсад ки вай мекунӣ, яъне ки за кор кардание меоӣ, общем, кор мекунӣ. Ина багажаш. Ин барои, фақат барои Россия, барои коркуни Россия, ба Тоҷикистона намешавад. Общем, соли 2006, нархи бошад 470 мегем. Бо чақчақ мекунем. Кадоме ки харидори қизиқа, занг бизананд. Мақсад, страховка ш дар номи худам, мошин дар номи худам. Общем, страховка ш то моҳи маяй. Кадоме ки мегирад, аз страховка менависимаш, то моҳи мая ҳал мекунам, моҳи мая айбшод мебурормаш. Моторша нигаҳ мекунем. Моторш 1,6 ҳазор сумуш мерезӣ, ҳамин саҳар то бега 5-6 сум кор мекунӣ. Кадоме харидор боше. Бо кадоме мепурсе ки под выкуп мешава, под выкуп мешава. 500-та под выкуп, половина ша мете, половина ша то страховка ша бучидана. Бачаҳои азиз, не, мошина худам ҳайкалистон бо наги ки не, мошин автомат. Ҳозир мерим, иншоалло, съёмка ш мекунем, мебиниш. Фули фула гуфти худам, тавоҷ писидагӣ нестам. Бародарам, кадмин мошин мехарӣ, хоҳиш мекунем, пеш аз харидан бисанҷе, бибинӣ. Ё ки вақт надори, ягон авлодтон, ягон хештавору рафиқотон рой мекунӣ, илтимос, ҳаракат кунӣ ки чикор кунӣ. Салон бахша мошин яъни молодёжный тенҷайда, ягон касарои кари, бисанҷӣ, бибинӣ, усто биёрӣ. Ҳамун суме шумо кор мекунед, 100 100 ҳазор, 500, 600 ҳазор, ин мошина ҷои сунгирӣ чанд сум мекунӣ? Ҷои сунгирӣ 600 сум. Мисоли гап ҳамин. Илтимос, бисанҷи ҳама тарафа, дабало намонӣ. Баъд ба и вай барое ки мошин фаҳму кара, фрем кардан, ҳеч кара фаҳм намекунад. Замони фаҳмкунӣ гузашт. Ба он хотир, илтимос, ҳаракат кунед ки мошина санҷида гиред, бибинед. Хоҳиш мекунам аз шумо, агар бо дабало намонем. Ина ман мефуром, камера намекушам ман. Акаҷон, шумо фурое ки бо да камера набие, бо дабало бизанем. Бародари азиз, мошини фули фул, 2017, 2017. Дар апушакаҷон, беташвиш. Ина и кия чӣ меган? Киа Рио бекунакай чӣ меган? Хачибек, хачибек. Ина, бародаро, худам ҳайш кардам, овардам, деҳқони съёмка кардам ки то шумо чикор кунед, бибинем. Мера Баге ки бародари азиз, гакни ина 2017, состояние ш бомбачай, деҳқони съёмка ш кардест ма. Ина багажам калони хушрӯай, багажам калони хушрӯай, ҷои сумгири 600 ай. Ака, бародаро, дига ҳай бо қатиш чақчақ кунед. Пробег чанд қай, ака? 250 та пробег дора, бачаҳо. Дар Москва, метрои Люблино. Мошини рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. Илтимос, хича занг занед, мана занг назанед, илтимос, мана занг назанед, ки ина мошинчара диде, бачаҳо, ёш 600-аш мега, занг занед. Худованд хайртон тия, Худованд мушкилито осон кунад, Парвардигор сарбуланд бошад. Киа Рио 2017, 600 ҳазор, 2200 чанд пробег дорад, 200 чанд та? Боз бис худаш бибинем. Ина салон, ина салонакаш. Боз бинемаш ку, боз мегум чанд қа пробег ша. Ина, бародаро, аз наздик бибинем. Ина и ҳақибаш чия? 259 та пробег дошта, ина 259 та пробег. Ина, бародаро азиз, ҳама тараф мультирул, пуртирул, обогрев, магобрев, ҳамаш ҳаст. Тамом, ҳамаш 100%. Ягон чак накшо, ҳеҷ шауж наку. Ҳамин одами як нуқта баса, узда мефаҳми, деги мефаҳма. Мошинаки тенҷ. Аллоҳ хайртон тия. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Бародари азиз, ҳаракат кине, ки мошина, чӣ мегӯям, паҳн кунед, то одамои ҳамин видеоро паҳн кунем, одамои мошин ҷош соза, акаҷон, наҷум, наҷум, одамои чӣ мегӯянд, мошинхар биёван, бигирам. Дар рост ақл мерафтам, ки Худо нигаҳдор, барокина мошинаки тенҷак. Хуб, ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Бародарон, бифаҳмед, як чиза фаромӯш накунед: рекламае ки ман мошин реклама мекунам, барои ҳақ ма гирифтан мошина реклама мекунам. Мехаранд, намехаранш, ин муҳим нест. 5000 ерасӣ. Агар фурӯхтанаш, фи сабилиллоҳ, 5000 дига, 10 000, общий 10 000 мегирам. Агар фурӯхтиш, на фурӯхтиш, 5000. Дар баъзе бачаҳое буданд, ки фаҳмдам кардам, на панҷи якшам додам, на панҷи душам додам, даракшо надорам. Ака, намехоҳам дига бигӯм, ки надод, ки дод. Ҳо, ҳо, ина, бародар, ам ҷош сума 5000 мепартоя. Ба он хотир, илтимос, бачаҳое ки суми мена надоди реклама, сума биёред, айбаки биром мошино то. Худо нигаҳдор.